салом. шояд шумо фикр кунед ки ин духтаракро падару модараш ба ин мӯйсафеди 61 сола фурӯхтаанд, ё фикр кунед ки дар ҳақиқат бо ин пирамард хонадор шуд. ин аксе ки мебинед як вақтҳо дар интернет паҳн шуда буд ки қаҳру ғазаби мардумро овард. Джим Зетс сокини Калифорния мебошад. дар ин қисса гап дар бораи рафтори қаҳрамононаи ин падар меравад. Джим Зетс бо Грейс ном духтаре оиладор мешавад. онҳо хушбахтона зиндагӣ мекунанд ва соҳиби фарзанду набера мешаванд. Джим вақте ки 50 сола мешавад, ҳамсараш Грейс ба ӯ мегӯяд ки ҳомила аст. пирамарди 50 сола аз ин хабар ҳайрон мешавад ва меҳмони навро интизор мешаванд. баъд аз 9 моҳ ҳамсараш духтарчае таваллуд мекунад. духтарча зуд ба дили аҳли хонавода роҳ меёбад. вақте ки духтарча 10 сола мешавад, падар бемори вазнин мешавад. вақте ки ӯро ба беморхона мебаранд, духтурҳо мегӯянд ки падар ба бемории саратони меъда гирифтор аст. падар медонист ки дидани тӯи духтараш ба ӯ насиб намешавад, зеро то тӯи духтарча аллакай ӯ вафот мекунад. дар сари падар як фикр меояд. ӯ мехоҳад дар зинда буданаш тӯи духтарчаашро бубинад ва бо духтарчааш тӯи сохтае барпо мекунад. падар як рӯз пеш аз тӯй торт фармоиш дода, тамоми хешу таборро ба ин тӯй даъват мекунад. барои духтараш бошад либоси арӯсӣ фармоиш дода, худаш бо либосҳои шаҳӣ барои духтараш шаҳ мешавад. ин тӯй аз дигар тӯйҳо фарқ дошт. ҳама ғамгин буданд ва аз чашмони духтарак ашк мерехт. баъди тӯй ходими ЗАГС онҳоро падару духтар эълон мекунад ва ба ҳамин падар дасти духтарашро гирифта меравад. падар баъд аз 1 моҳи тӯй вафот мекунад. ин воқеа дар хотираи ҷозии 11 сола то абад боқӣ мемонад ки як хотираи неке аз падари меҳрубонаш буд.